Тоҷикистон дар замони пеш бо номи забони дарӣ ё худ ҳамчун яке шеваҳои забони форсӣ номгирӣ менамуданд. Забони тоҷикӣ сарнавишти зиёда аз 3000 сола дораду дар таърихи худ давра ба давра бо назардошти тағйиротҳои сиёсии фарҳангӣ таҷдид мегардид. Агар ба пораҳои адабиёти қадимаи тоҷик назар намоем, пас дар он хело калимаву ибораҳои нофаҳмо ба забони имрӯзаро мебинем. ин аз он сабаб бармеояд, ки сарзамини Осиёи Миёна борҳо аз ҷониби миллатҳои гуногун аз ҷумла мақдуниҳо, арабҳо, муғулҳо, туркҳо, русҳо ва дигарон забт шуда дар даврони ҳукмронии онҳо бо забони худашон омехта шуданд. Бинобар ин дар забони тоҷикӣ калимаҳои дигар забонҳои дунявӣ вомехӯрад. Шеваҳо, лаҳҷа дар забони тоҷикӣ. Забони тоҷикӣ асосан ба ду шева тақсим мешавад. Шеваи шимолӣ, ки онро инчунин лаҳҷаи суғдӣ низ меноманд, ва шеваи шимолӣ мардуми вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон, аҳолии шаҳрҳои Самарқанду Бухоро, вилояти Фарғонаи Ӯзбекистон ва якчанд қисми аҳолии қаторгоҳи Ҳисор гуфтугӯ менамоянд. Шеваи ҷанубӣ бошад, ба ин лаҳҷа мардуми қисми ҷанубии Тоҷикистон аз ҷумла аҳолии мардуми вилояти Хатлон, водии Рашт ва шимоли Афғонистон суҳбат менамоянд. имрӯзҳо бо забони тоҷикӣ зиёда аз 25 миллион нафар дар як қатор кишварҳои олам муошират менамоянд, ки аз он 8 миллион нафарашон дар Тоҷикистон, 5 миллион дар Ӯзбекистон, 12 миллион дар Афғонистон ва дигар кишварҳои дуру наздик мебошад. Бо забони тоҷикӣ адабиётҳои таърихии зиёду бузурге то имрӯзҳо омада расидааст, ки бо он олимону шоирон аз ҷумла Абуалӣ Сино, Абу Абдуллоҳи Рудакӣ, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигарон гуфтору меросгузорӣ карданд. Забони тоҷикӣ ин забони назму яке аз забонҳои ширини ҷаҳонист. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. Мо кӯшиш мекунем, ки видеоҳои муфидро пешкаш кунем.